қаҳрамони имрӯзаи мо ном дорад Зарина. Ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Фаромӯш накунед, ки як додараки мо аз шумо сахт хафа шудагӣ ҳаст ва мегӯяд, ки барои чӣ видеоҳои моро тамошо мекунеду дар зери видео лайк намемонед ва ҳамчунин ба канали мо Корвони Умр подписатсия намекунед. Илтимос аз шумо ҳамин додараки моро хафа накунед. дӯстони азиз, агар ки шумо омода бошед, мо қиссаи худро шурӯъ кардаем. Зарина хеле духтари зебо, ҳушёру зирак ва боақлу боодоб буд. Вақте дар мактаб мехонд, яке аз хонандагони фаъол буд. бар падару модараш сипоснома ва ҳамчунин ифтихорномаҳо меовард. Ҳамин тавр пас аз хатми мактаб ба коллеҷ дохил шуд ва дар он ҷо дар соҳаи худ интихоб кардааш таҳсил мекард. коллеҷе ки ӯ таҳсил мекард дар шаҳр буд ва аз ҷои зисташон аз деҳа хеле дур буд ва дар квартира, яъне дар иҷора зиндагӣ мекард. ҳамин тавр ба дарс рафта меомад. бо сабаби зебо будани Зарина писарони зиёде аз пасаш мегаштанд. дар давраҳои мактаб ба гапу чапу ҷавонон нигоҳ намекард ва фикру хаёлаш доимо ба хондан буд. вақте ба коллеҷ ки омад, боз ҳамон аҳвол буд, ба касе аҳамият намедод. ҳамин тавр ду ҷавоне ки аз оилаи хеле сарватманд буданд бои бадавлат, ҳардуи онҳо аз пушти Зарина мегаштанд ва рӯзе ин ду ҷавон баҳс мекунанд ва шарте мегузоранд, агар аз касе ҳардуи инҳо якеаш ба дили Зарина ҷой ёфта ӯро ба худ ҷалб кунад ва вохӯрӣ кунад, бар ӯ $500 ки ӯ бой дод медиҳад ва ҳамин тавр шартро гузошта аз паси кор шуданд. аз байн рӯзу моҳҳо гузашт. ин ду ҷавон дар гирду атрофи Зарина тоб мехӯрданд, то ӯро ба даст оранд. мақсад дар қалби духтар ҷой ёфта соҳиби $500 шудан буду халос. аммо сухани ширин бар қалби инсон монанди калид мешудааст ва ниҳоят яке аз онҳо Заринаро барои суҳбат кардан розӣ гардонид. Зарина ба молу мулки ин ҷавон парид, ё ин ки шайтон ӯро аз роҳ зад. ба суханони ҳамон ҷавон бовар карда, бо ӯ суҳбат карданро оғоз намуд. аз байн муддате гузашт, ҷавон ӯро ба вохӯрӣ таклиф намуд ва ин таклиф борҳо такрор шуд ва Зарина низ розӣ шуд. квартира, яъне иҷорае ки Зарина дар он ҷо зиндагӣ мекард, дар бари қабристони кӯҳнаи шаҳр буд. ҳамин тавр ҷои вохӯрӣ наздики ҳамон қабристон ва шаб соати 11 таъин шуд. соат ки 11 ки шуд, ҷавон ба назди қабристон омаду ба Зарина занг зад. Зарина ба ваъдаи додааш ба назди ин ҷавон омад. онҳо суҳбат мекарданд. ҳамин вақт ин ҷавон аз миёни Зарина оҳиста бо дастонаш сила кард ва ба оғӯшаш кашид. Зарина бошад дар ин вақт худашро гум карда буд. баъдан ҷавон ки аз фурсат истифода бурда ӯро маҷ кард ва Зарина бошад худашро куллан бар ӯ ҷавон супорида буд. амин қадар сол ки ӯ ору номуси худ ва обрӯи падару модарашро ба хок яксон накарда буд ва дар охир бар ҳилаю найранги шайтон худашро обу адо карда буд. ҷавон ба мақсади худ расид. акнун чунин вохӯриҳо ҳар рӯз такрор мешуд. Зарина куллан тағйир ёфта буд ва худашро бар ин ҷавон супорида буд. ин ҷавон аллакай ба номуси ӯ даст зад. рӯзе ин ҷавон ба ҳамон дӯсте ки шарт гузошта буданд гуфт: ту бой додӣ ва бегоҳ соати 11 пулро гирифта бар ҳамон ҷое ки ман мегӯям биё ва бар ту исбот мекунам, ки Зарина моли ман аст ва бо чашмҳои худат бибин. соат 11 шаб шуд. ҷавон интизори Зарина ва дигаре бошад аз дурӣ ӯро нигоҳ мекард. ҳамин вақт Зарина омад ва онҳо кори доимияшонро мекарданд, ки Зарина як-якбора бо садои баланд дод зад. ҷавон аз тарсу ҳайбати зиёд аз ҷояш хеста бо чашми сар бинад, ки як мори калон аз пои Зарина газидааст ва Зарина бошад беҳуш шуда хоб мекард. ин ҷавон чӣ кор карданашро надониста аз тарси зиёд аз ӯ дур шуд ва мор бошад Заринаро буғӣ мекарду оҳиста ба даҳонаш дохил шуд. Зарина бошад аз заҳри ин мор аллакай вафот карда буд, чизеро пай намебурд. ду ҷавоне ки ин ҳолро диданд, аз тарсу ҳайбати зиёд аз он ҷо худашонро гум карданд. мақсад ин аст: имрӯз ба хотири пул чӣ корҳое намекунем. имрӯз ба хотири пул
با کارهایی که دست میزنیم خداوند و رسول خدا از ما راضی نمیشود. پس چیکار کردند؟ همینقدر دختری با آبرو، دختری زیبا، آخر عاقبت با شرطی که در بین $500 بود، الکی این حیاتی فانی را بهر خود سیاه نمود. خدا نگهبان هر یکی شما باشد.